хотелось бы поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать всем мира, благополучия в семьях и, конечно же, как мы все поняли, что ценнее здоровья ничего на свете нету. Будьте здоровы, дорогие, не болейте, живите долго и счастливы. ҳаматонони азиз, ҳамаи тоҷикони дунёро бо соли нави милодӣ табрикашон гӯям. аз даргоҳи худованд баҳрашон сиҳат, саломатӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро таманно кунам. тамоми мухлисонамро, тамоми халқи тоҷикро, тамоми инсонияти дунёро бо соли нав табрик мекунам ва бигзор ки ҳамеша саломат бошед, хушбахт бошед, дар дунё ҳамеша тинҷи амонӣ бошад, садои мусиқӣ бошад, хурсандӣ бошад. Таджикистан, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам успехов, мирного неба над головой и благополучия в семье. Самое главное. ҳамаи ҳамватанони азизамро бо соли нави мелодӣ табрику таҳният гуфта ба шумо хонаи обод, осмони софу беғуборо таманно дорам ва бигзор дар соли нав орзуҳои ҳамаи шумо ҷомаи амал кушад. орзуҳои шумо, ниятҳои шумо дар амалияи ҷамъиятӣ амалӣ гардад. ҳамеша хушбахт, сарбаланд ва хушҳол бошед. соли нав муборак. ҳамаи шуморо табрику таҳният гуфта дар хонаводаи шумо ҳама вақт хушбахтиро хоҳонам. ҳамаи мухлисонамро, ҳамаи бинандагонро бо соли нав табрик гуфта ба шумо тамоми хушиҳои зиндагиро хоҳонам. Тамоми мардуми сарбаланди тоҷикро, тамоми форзабонои дунёро бо омади соли нави милодӣ табрик гӯям. Бигзор соли оянда барои ҳамашон як соли пурбарод бошад. Желаем вам побед, счастья, удачи и большой-большой любви. ҳамаи ҳамватонони азизро ба фарораси соли нави милодӣ табрик мегӯям. ҳамаи ҳамватонони азизро бо омадани соли нави 2022 табрику муборакбод мегӯям. соли наватон муборак шавад. Соли нави милодӣ ба ҳама муборак бошад. аз номи гурӯҳи шамс тамоми мардуми ватанамонро ба муносибати соли нави милодӣ аз самими қалб табрик мегӯям. соли наватон муборак бошад. соли нав муборак!